таҳқиқи парвандаи мудири як мактаб дар ноҳияи Шамсиддини Шоҳин бо иттиҳоми дастарӯзӣ ба хонанда қариб ба анҷом расидааст. қазияи ин марди 62 сола аз тарафи раёсати вазорати корҳои дохилии вилояти Хатлон тафтиш шуда, дар назар аст парванда рӯзҳои наздик ба додгоҳ ирсол шавад. пайвандони мудири мактаб иттиҳомро қабул надоранд. як манбаъ дар идораи пулиси Хатлон рӯзи 19 июл ба радиои Озодӣ таъид кард, ки НН мудири мактаб буд ба як хонандаи 16 сола дастарӯзӣ кардааст. ба гуфтаи манбаъ, тафтишот пас аз шикояти ҷабрдида дар авоили моҳи июн шурӯъ шудааст. феълан НН дар боздошт аст ва нисбаташ бо моддаи 139 қисми д банди Д, яъне ҳаракати зӯроварии дорои хусусияти шаҳвонӣ нисбат ба шахси баръаъло ноболиғ парванда боз шудааст. ҳар ду тарафро муфаттишони милиса пурсиданд ва бояд рӯзҳои наздик тафтишот анҷом шуда парванда ба додгоҳ равад. дар сурати исботи гуноҳ НН мумкин аст аз 7 то 12 сол зиндонӣ шавад. пайвандони мудири мактаб иттиҳомро беасос медонанд. яке аз бастагонаш, ки нахост аз ӯ ном барем, гуфт мудири мактаб 62 сола аст ва бовар кардан душвор аст, ки ӯ ба чунин амал даст бизанад. дар гузашта низ боздошти омӯзгорон бо гумони озоди ҷинсӣ ва таҷовузи хонандагон расонаӣ шуда буд. аз ҷумла 2 соли пеш омӯзгори як мактабро дар Душанбе бо гуноҳи таҷовузи хонандаи 17 сол зиндон маҳкум карда буданд. тирамоҳи соли 2019 додгоҳи ноҳияи Ёвони вилояти Хатлон омӯзгори яке аз мактабҳои шаҳри Норакро бо гумони ба истилоҳ рафтори шаҳвонӣ 17.5 сол аз озодӣ маҳрум кард.